истифодаи оқилонаю самарабахши замин омили асосии таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди иқтисодиёт, афзун гардидани иқтидори содиротии мамлакат ва ба ин васила беҳгардонии шароити рӯзгори мардум ба ҳисоб меравад. Кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Муҳсинҷони ноҳияи Данғара зиёда аз 230 гектар заминро дар ихтиёр дорад ки аз ин 195 гектараш замини обии кистшаванда мебошад. Имсол хуҷагидорон дар майдони 100 гектар ғалладонагӣ, 80 гектар пахта, 6 гектар хӯроки чорво, 1,5 гектар пиёз, 1 гектар картошка ва дар боқимонда заминҳо полизию дигар маҳсулоти кишоварзӣ киш намуданд ки нашъунамои хуб дошта аллакай ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намуданд. заҳмати рӯзафзони кишоварзони хоҷагӣ самараи дилхоҳ дода ҳосили имсолаи пиёз аз ҳарвақта дида бештар мебошад ва ин боис гардидааст ки нархи ин маҳсулоти аввалия дар бозори истеъмолӣ арзонтар гардад. вақти ҳосил ҷамъ кунӣ пиёзай ҳосил нағзай мақсад гандум дорем, мисол картошка дорем, пиёз дорем, пахта дорем, полезӣ дорем, тарбуз дорем, харбуза дорем. меҳнат кардӣ ячи мегирӣ. вусъати ҷамъоварии ҳосили фаровон ба содирот омода намудани маҳсулоти истеҳсолнамудаи марди деҳқон имкон фароҳам овард ки сокинон ба ҷойҳои кории мавсимӣ ҷалб карда шуданд. кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Муҳсинҷони ноҳияи Данғара баҳри таъмини хоҷагиҳо бо тухми хушсифат имсол бо тавсия ва ҳамкории олимони соҳа 7 навъи ғалладонагии хушсифати ба буду ҳавои минтақа мутобиқро киш намуданд ки натиҷа назаррас буда бо қаноатмандӣ ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намуданд ва ния доранд ки дар муҳлати кӯтоҳтарин ҳосили гандумро ҷамъоварӣ намуда кишти такрориро низ ба роҳ монанд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибеки Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.